Салом алейкум бародари азиз, илтимос хоҳиш мекунам видео дастарочни мешава. Як бародари тоҷики худмон дар Чубаксари Айдинок гузаштага бародармон ай профсоюзи Душанбе мешава. соли таваллудиш 1987. Ному фамилияш бародари азиз Одинаев Хайриддин Аҳлиддинович. бародаро қати анаму хештаворош гап задем, пага як ҳамсояшам қати як хештаворшон ана бародари азиз мераванд ай Краснодар ва Чубаксар мераванд, бо мегиранд миёранд. И бародарам мақсад пул надорем, яки ана мо ҳами мақсад амира роҳӣ кинем. И бародаре ки аз Дениё гузаштага як падар як модари ам пир дора ай Тоҷикистон ам Душанбе. ва ҳам хотири бародари азиз аз ҳаматон хоҳиш видео дастарочния чӣ қадар метонем падалиста кинем. ҳамин видеоро лайк монем ки видео паҳн шавад бародаро, ва чӣ қадар метонем кӯмакҳои худтон бародари азиз дар инами номерои ҳамсояшонай картаи Сбербанка номерои ҳамсояшонай занг бизанем, бо пирсен бо кадом бародаре ки дар Чубаксариен бародаро занг бизанем, бо ин пеш бирен мақсад ёрдамотона бирасонем. бародари азиз хос ба хотири Аллоҳ бародари азиз кӯмак кинем. аз ҳаматон хоҳиш мекунем. ҳамҷа ман ҳам Сбербанк мемонам, ҳам номерошона мемонам. ҳамин номеро ба Сбербанк пайвасте бародари азиз. худованд ёру мададгоратон бошад. худованд ҳар як касе ки хайр гардад худованд хайрашона қабул гардона ва худованд ба ҳаматон барои кор насиб гардона. воқеъ сарбаланду хонаобод бошед. худованд ёру мададгоратон. ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ.